дар рафти назорати риояи қонунҳо вобаста ба бастани мухобироти NGN дар Тоҷикистон ҷиддӣ баррасӣ мешавад. Чунин баён кард доҷситони кулли Тоҷикистон дар нишасти хабаре ки 25 январ дар шаҳри Душанбе баргузор шуд. дар ҳақиқат аз ҷониби кормандони прокуратураи генералӣ муроҷиати як ду ширкат вобаста ва шаҳрвандон вобаста ба қатъ намудани истифодаи системаи NGN чӣ хеле ки шумо навака гуфтед рафта истодааст. Бо натиҷаи санҷиш мо ҳатман ба воситаи ахбори умма хабар медиҳем. рӯзи 18 декабри соли 2017 хадамоти алоқаи Тоҷикистон ба унвони 10 ширкати ироакунандаи хадамоти мобилӣ нома навишта ба онҳо хабар дод ки муҷаввизи анҷоми хадамоти NGN онҳо бекор карда мешавад. авоили моҳи ҷорӣ комиссияи виҷаи ҳукуматӣ ба доҷситони кулли Тоҷикистон супориш дод ки ин масъаларо мавриди санҷиш қарор диҳанд. дар пай бар асоси супориши ин комиссия доҷситонӣ аз ширкатҳои мухобиротӣ тақозо кард ки низоми кор ва ҳам дурустии басташавии NGN-ро бисанҷад. агар дар рафти санҷиш муайян карда шавад ки ғайриқонунӣ аст, мо ҳатман чораи эътинои прокурорӣ мебинем. тибқи маълумоти ахир шумораи истифодабарандагони NGN дар Тоҷикистон наздик ба 1 миллион нафар ҳастанд ки аксарияти онҳо муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия мебошанд. масъулони хадамоти алоқаи Тоҷикистон дар нишасти хабарии худ дар ҳамин рӯз тасмими басташавии ин низоми алоқаро дар пастсифат будани он ва таъмини амнияти сокинон рабт доданд. бинобар сабаби риоя нашудани якчанд талаботҳои қонун аз ҷумла имкон будани назорати зангҳо бинобар тавассути интернет, гузаштани зангҳо, пакетҳо, истифодашавии рақамгузории маҳаллӣ барои зангҳои байналмилаллӣ, пурра фароҳам навардани шароит барои чораҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, риоя нашудани талаботи сифати алоқа, беқайд ва шиноснома пайваст кардани муштариён ва пешгирии истифодашавии хизматрасонӣ барои ҷалби ҷавонон ба ташкилотҳои террористиву экстремистӣ то бартараф кардани шудани камбуҷо боз дошта шудааст. дар пайи басташавии алоқаи NGN кумитаи андози Тоҷикистон ба номи президент Эмомали Раҳмон мактуб ирсол кард ки дар он гуфта мешуд қимати гуфтугӯҳо тариқи NGN назар ба алоқаи мобилии муқаррарӣ 10 маротиба арзонтар аст. ба ин хотир кумитаи андоз чунин меҳисобад ки аз ҳамин ҳисоб бахши даромади буҷаи Тоҷикистон зарар мебинад. шодмон Ятим, Мирзонабии Холиқзод, Озодӣ, Душанбе.